дар вилояти Суғд эҳтимоли дигарбора хуруҷ намудани бемории сироятии COVID-19 вуҷуд дорад, зеро имрӯзҳо тамоми гузаргоҳҳо ва фурудгоҳҳои шаҳру навоҳии вилоят пурра фаъолият карда истоданд. Рафту омади аҳолӣ ба дигар давлатҳо низ бемония ба роҳ монда шудааст. ин ҳам дар ҳолест ки дар кишварҳои хориҷа ба монанди Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо мавҷи чоруми ин бемории сироятӣ паҳн шуда истодааст. Сардори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар вилояти Суғд Тахмина Усмонова дар суҳбат бо мо гуфт ки ҳарчанд дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ мутахассисони марказ назоратро пурзӯр карда бошанд ҳам, аммо коронавирус бемории сироятёбанда буда эҳтимоли дигарбора ба қайд гирифтани он байни сокинон вуҷуд дорад. ҳоло мавсими сармо фаро расидаву дар пайи он бемориҳои шадиди роҳи нафас ва зуком байни кӯдакон ва ҳамкалонсолон низ зиёд ба назар мерасад. ҳамасола дар ин мавсим зиёдшавии бемориҳои зуком монанд бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ҳам дар кӯдакон ва ҳам дар калонсолон мушоҳида карда мешавад ва имсол низ аз эҳтимол дур нест ки дар бисёри шахсон аллакай дида истодем ки чунин бемориҳо ба назар мерасад ва ин гуфта намешавад ки ин ҳамаи онҳо бемории ковид ҳастанд. барои тасдиқи ковид ҳатман мо бояд ба таҳлилгоҳи вирусологӣ таҳлили ПЦР супорим, баъдан ковид тасдиқи худро меёбад. имрӯзҳо мушоҳида мешавад ки аксари сокинон нисбати саломатии худ бепарво шудаанд. мутахассисони эпидемиолог бар он назаранд ки ҳарчанд вазъи сироят ба коронавирус ба эътидол омада бошад ҳам, аммо реҷаи ниқобӣ ҳанӯз ҷорӣ аст, вале мардум дар мавзеъҳои серодам бениқоб мегарданд. аз ин рӯ эпидемиологҳо аз сокинон қатъиян талаб мекунанд ки аз ниқоби тиббӣ истифода баранд, зеро дар акси ҳол авҷ гирифтани дигарбораи бемории коронавирус аз эҳтимол дур нест. шамолзании роҳи нафас ин аслан ҳар як ҳодиса ба қайд гирифта намешавад. ин бемории сироятӣ махсусан хатарнок ба дохил намешавад. мо миқдоран мегӯем, мо миқдоран нисбат ба соли гузашта ба назар мегирем. ба ҳолати имрӯза зиёдшавӣ нисбат ба соли гузашта нест, лекин ҳаст, ба қайдгирӣ ҳаст, лекин нисбат ба соли гузашта зиёд нест. ягона роҳи пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирусро мутахассисон ба ваксинатсия фаро гирифта шудани аҳолӣ медонанд. ваксинатсия аз даҳаи дуюми моҳи апрел оғоз гардида то имрӯз бо 3 намуди воии ваксина AstraZeneca истеҳсоли кишвари Ҳиндустон, Moderna истеҳсоли давлати Амрико ва Коронавак ёхуд Синовак истеҳсоли Хитой бо маром идома дорад. мутахассисон мегӯянд баъди гирифтани ҳарду воии ваксина иммунитети шахс баланд шуда организм метавонад бо бемориҳои сироятӣ ва вирусӣ мубориза барад. ваксинатсия ин тамоми бемориҳои вирусӣ ва дохил мешавад, яъне ки агар ки ҳам одам ваксина шудагӣ бошад, ин иммунитеташ баланд мешавад. ин на танҳо бемории ковид ва дигар бемориҳо низ иммунитет баланд мешавад. дуюм пӯшидани ниқоб. ҳатман бояд ҳар як шахс дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар корхонаҳо, дар мактаб ҳатман бояд ки ниқобро истифода барад. пешгирии ҳама намуди бемориҳои сироятӣ кори танҳо мақомоти дахлдор нест. барои ин мебояд сокинон низ ба вазъи саломатии худ ва ҳолати санитарии манзилҳои истиқоматиашон бетараф набошанд, зеро ба ҷуз аз бемории сироятии коронавирус имрӯз бемориҳои зардпарвин, бемориҳои шадиди рӯйдӯи меъда, роҳи нафас низ ба қайд гирифта шудаанд. аз ин рӯ мутахассисон аз сокинон даъват ба амал меоранд ки баҳри пешгирии ин бемориҳо ва ҳифзи саломатии худ кӯшиш намоянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Мафтуна Шукурова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии хабар.